салому алайкум дӯстони азиз. Инак хонаи навбатияи 56 квадрата саршавӣ кора то охири навора тамошо кунем, мебинед чӣ мешавад. Рафтем. Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Таҷикистон. Инак анҷоми кораи хонаи навбатии 60 квадрата по полу духона шид, кухониш хати коридориш яҷоя шид. Неҷа метавонед ки стол монад чойхӯрӣ аҷоибот кушоди хушбӯ. На бародаро, дарои ки шумо мебинед дарои хайдак 1,5 бародаро аксия хати гирифтем ай магазини палитра. Дар дигар магазино ҳами даро 1800 1900 ҳама хел буд. Инак ҳамумуш кафел каксида кафели эронияи ана нархаш 1 квадраташ 70 сомон. Потолок пластик. Яъне ойнае ки шумо мебинед хати мумаликаш истодаги 1300 сомон гирифтем. дар ин хона обши бародаро ҳеҷ расход нашида бошам 100,000 зиёдтарак шидаги. Туалетш отдельный. Термикс, унитаз ҳамаш қоидави. Спальни. Инҷа мешавад ки як гардеробчаи чотки кунӣ, як шкаф ҳамез дарша мезани гардероби чотки мешавад. Спальниша. бародаро, обязательно фикротонро дар комментария бинависед, поделиться кунед. Дастгирии шумо пешравии моай. Ин залшай бародаро. Залшай. Хона ҷойгире дар садбарг болотар чилушка. Байни скорию садбарг. Ин паста паи телевизоре ки шумо мебинед 1300 сомон ғалтид. Мобайнгиш 350 хардем. мондагиш неса чанд сом МДФ шид. МДФ тоза нестани пластмасан истеҳсоли Ташкент. бародаро, дастгирӣ кардан аётон набурорем, фикротон обязательно бинависед. боқӣ дар амони Аллоҳ, Аллоҳи меҳрибон нигаҳбонтон. Боя борига мегӯям ки инами хонада, инами хел ситуатсия, инами хел средний ремонт, бигем средний ҳамне аҷоиботай, люксай, хайтегиш ҳамияй. Мақсад расход 110,000 примерно шидагиай. Ба грузчики ба ҳамаш, ба пули усто материал ба ҳамаш то кухони гарнитурш 110,000 сомон аниқ шидагиай. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад.